салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Мо имрӯз тасмим гирифтем ки бисёртар комментарияҳои шуморо хонем ва ҷавоб гардонем. Бо диққат бошед. Тамошобинони азиз ва гиромиқадр, агар ки шумо бихоҳед соҳиби 70 дона падарка бошед, комментарияро бибинен, як номери WhatsApp закрепит кардагиай, номери WhatsApp сохранит кунед ва бидроед салом бинависонед. бениҳоят дастгирии шумо зарур мебошад. хоб шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. Нозирмат нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон. дар мавзӯи баргардондани шаҳрвандони тоҷик аз Россия мегуфтем. Сабаби аз рейсҳо гардондан чӣ мебошад? Камтарак мефаҳмондем. Сабаби аз рейсҳо гардондан аллакай ба ҳамаи мо шумо маълум мебошад ва мо низ чандин бораҳо дар ин мавзӯъ гап задагием бародар. Яке аз сабабҳош ҳамин мебошад ки мисол вақте шумо ба Федератсияи Русия сафар мекунед, забони русиро намедонед, ё ки вақте ки шумо сафар мекунед дар аэропорт саволҳое ки ба шумо пешниҳод мекунанд ва хуб ҷавоб гардонда наметонед. Аз ҷумла савол метиҳанд ки ба чӣ мақсад омадагиен, ё ки кору фаъолият дар куҷо мекунед, ё ки дар куҷо зиндагонӣ мекунед. Ҳамин чизоро конкретна ясна ҷавоб дода натонед, ҳамин чизоро причина шида метавонад. Ва бо сабабҳои дигараш вақтҳои пеш қарзидор будантон ё ки вақтҳои пеш ягон штраф доштантон. Умуман ҳамин чизо ҳозира шуда причинае. Як кас нависонда: ассалому алайкум додар. Шумо нағз як савол шумода. Ман дар Новосибирск ба Казан трудовой договор кардам. Ба хозяин то есть трудовой договор кардам. Чӣ вақти хона рафтанам ман бояд ки маркам кунам? Аз ҳаматон илтимос хоҳиш мекунам, баъзе нафар вақте ки комментария менависонед, ҳамора як бор худтон бихонед ки мисол фаҳмо бошад. Инам ҷавози комментария ки шумо нависондаин, ман ами чӣ нафаҳмидам. Вақти хона рафтанам ман бояд ки маркам кунам. Инами гап чӣ маъне дорад? Бахшиши зиёд комментария ки нависондаин, ҳамора як бор бихонед аввал. Як каси дигар нависондаи: бародаро, ман документома гум кардам. Неки регистратсия то сентябра. Дар база дани ҳаст дар дастам. Толика патент дорам ва ҳамаи документома гум кардам. Ҳамаш копияҳош дар дастам. Ман бояд граница гузарам. Кадоме медона? Илтимос мегуфтем бародаро. Агар ки ҳамин регистратсияу патенти шумо то ҳатто суратош ки дар телефонтон боша, ба ҳамун метавонанд ки мисол тафтиш кунанд дар ҳолати рейдҳо. Аз рӯи сурати телефонам ба кор мебиёяд. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. Меган хизмати алтернативиро аз байн бурдиям. Ҳамин гап асос дорад? Не, хизмати алтернативӣ аз байн бурдагӣ нестай ва шумо ба мисли пештара метавонед ки бо тариқи номнавис кардан ва муроҷиат кардан хизмати алтернативӣ анҷом бидиҳед. Агар дар вақте ки призов сар мешавад, мақсад шуморо номнавис кунанд, баъдан имконият ҳастай. Тамошобинони азиз, дар ҳаминҷа як чизи дигаро тавсиятон метиҳам. Худтон медонед ки дар Россия бисёри нафарҳоро запрет кардастанд ва сабабошам мо аллакай гуфтагием чандин маротиба. Агар ки шумо бихоҳед бифаҳмед ки оё шуморо запрет кардагӣ ҳастанд ё ин ки не, ҳамин рақамҳое ки меброяд WhatsApp да бинависонед, проверка мекунам ва ҷавобшо барои шумо мегам. Толиб нависондай: салом акаи Сорбон. Барои сертификат гирифтан мешавад ки аз ягон ҷои дигар гирем бирам? ҷавоб медодем: мутаассифона намешавад. Ҳар ҷоеро ки Федератсияи Русия донишгоҳҳоеро муқаррар кардагиай, шумо аз ҳамон ҷоҳо метавонед ки дастрас кунед. Корхонаҳое ки шахсӣ будан, ғайри давлатӣ будан, дигар аз у ҷоҳо сертификат дода намешавад барои гирифтани донистани забони русӣ. Як кас нависонда: ассалому алайкум акаҷон. Авфи 2024 мешавад? Авфи чиро дар назар дорем? Авфи муҳоҷироро дар назар дорем? Мисол дар бораи авф бигирем, ҳозир ягон информатсия нестай. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум бародар. Дар ҳолате ки агар билети мо фалшиви буброяд, моро дар самолёт роҳ метиҳанд ё ин ки не? Билети шумо фалшиви буброяд, агар и айби ҳамун ҷое ҳастае ки шумо билет харидорӣ кардаги ҳастед. Дар инҷа айби мақсад ҳамун ширкат имина нестае. Ҳар ҷое ки билет харидорӣ мекунед, ҳамунҷо муроҷиат мекунед. Як кас нависондаи: салом акаи Сорбон. Ҳамин меган границаи Қазоқистон маҳкам шидай. Ҳамин гап асос дорад? Граница маҳкам шидагӣ нестай. Худтон медонед ки шаҳрвандо гузаштаистанд, ҳамин қадар безебия минусае ки бо тариқи задержка гузаштаистанд. Як кас нависондаи: салом акаи Сорбон. Запрета ба пул кушода мешавад? Ҳамин саволат ҷавоб медодем. Запрета ба пул кушода намешавад. Касе ки агар ҳамин гапам бига, хато карда гуфтагиай ва ин чиз номумкинае.
мисол дар ҳолатҳое ки кушода кардан мумкин аст, агар шуморо мисол дар ягон рейд дастгир мекунанд ва бигем ки хато карда шуморо запрет мемонанд ё ки видварениятон кардагиянд ва шумо асос доред доказательства доред ки шуморо беасос видварения кардагиянд. дар ҳамин ҳолатҳо танҳо бо роҳи қонунӣ ба воситаи адвокат мешавад ки мисол шумо даводав кунед. а так барои бигем запрета кушода кардан ягон маблағ муқаррар шудагӣ нестае ки кушода шавад. тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, то видеоҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com